Владимир Жириновский, сиёсатмадори миллатгарои рус, ки қаблан бо баёнияҳояш бар зидди муҳоҷирони тоҷик хашми мақомоти Тоҷикистонро барангехтааст, дар душанбе ба ҳимоят аз онҳо садо баланд кард. мо мехоҳем талош кунем то қонунеро дар мавриди мақоми хоси сокинони Тоҷикистон ҳангоми ҳузурашон дар Русия қабул кунем. мо мехоҳем ҳатто замимаи дар шиносномаҳои миллии шумо бо забони русӣ изофа кунем, ки пулис ҳангоми тафтиш бубинад, ки маълумоти шахс бо забони русӣ аст. раиси ҳизби либерал-демократи Русия дар ин бора рӯзи 1 ноябр баъди мулоқоташ бо Шукрҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагон суҳбат кард. ӯ ки бо гурӯҳе аз вакилони рус меҳмони Тоҷикистон шудааст, дар идомаи баёнияҳои шӯҳратталабонааш гуфт: ҳатман дар ин ҷо мактаби миёна аз ҳизби либерал-демократи Русия мекушоем. маркази захиравӣ барои омода кардани муҳоҷирони кории шаҳрвандони Тоҷикистон барои кор дар Русия ва китобҳо мефиристем. мо имконият дорем. мо худамон мехарем. шумо китобхонаро нишон диҳед ё ба нишонаи парлумонатон мефиристем. Владимир Жириновский бо баёнияҳои баҳсбарангез ва ҳам таҳқиромез нисбат ба муҳоҷирон аз Осиёи марказӣ ва аз ҷумла тоҷик шӯҳрат дорад. ӯ дар душанбе баёнияи кӯҳнаашро такрор кард, ки кишварҳои Осиёи марказӣ бояд ба Русия ҳамроҳ шаванд. мо бояд коре кунем, ки ба иттиҳодияи мо кишварҳо худашон фақат бо хоҳиши худашон ворид шаванд. дар оянда нақшаи бунёди кишвари бузурги пурқувват аст. танҳо чунин кишварҳо метавонанд зинда монанд. танҳо кишваре ки 300 миллион аҳолӣ дошта бошад. ин чин, ҳиндустон, амрико, иттиҳодияи аврупо ва Русия ҳастанд. мо бояд коре кунем, ки Тоҷикистон ҳам дар минтақа аз зиндамондаҳо бошад. ваъдаҳои болохонадори Владимир Жириновский пас аз он садо медиҳад, ки дар рӯзи нахустини сафараш ба Тоҷикистон ӯро бо шукӯҳу шаҳомат истиқбол гирифтанд. ӯ дар гузашта баръакси баёнияҳои имрӯзааш гуфтааст, ки муҳоҷиронро набояд ба Русия роҳ бидиҳанд, чун онҳо фақат ҷинояту мусибату бадбахтӣ меоранд.